дар давоми фаъолиятатон шумо якчанд касбҳое ки эҳтироми баланд доранд шумо иҷро кардед. Масалан, нависанда, шоир, рассом, шоҳон, ҳайкалсоз, девонаҳо, ҳайкалсоз ва ҳунарпеша, актёри машҳури сатҳи ҷаҳонӣ. Чӣ касбро шумо боз мехостед ки зам кунед, агар вақт ва сину сол имконият диҳад? тамошобини азизи ман бисёраш намедонанд ки ман дар кадом мамлакатҳои хориҷӣ боз нақш офаридаам. дар филми задухурди се шо ман дуюм қаҳрамони филма дар Марокко иҷро карда истодам. ҳамин ҷоба як ду лаҳза ҳаст, агар иҷозат диҳед гӯям мардошам. актёрҳои Америка, Англия, Италия, ай Русия, ай Арманистон, ай Узбекистон, ай тамоми планета сёмка аст. ҳамаи моро дар маршрутка пур мекунанд, шалақ мебаранд, меоранд. як рӯзгар ҳамин як ситораи миллиардери Америка номаш сурат дорам, Харви Кайтл. ҳамин ҷо омадам, ман бегапам, вай гап мезанад. актёри Испания, актёри Италия, ҳама актёрҳои истодагӣ, ҳама актёрҳо ҳамин саҳна ба ҳама гап дорад, ман бегапам. ҳамин лаҳза ба ҳамин актёри испанис аз соати 9 сари то 2 як аз паси асп гузашта, ман бояд гӯяд ки пароход тайёр. Натавонист. режиссёри мароккан Сухал Бимбарг натавонист. ман дастма бардоштам, гуфтам ки переводчика гӯяд ки ман амина ёрдам кунам мумкин ми? звездаи Испаниярам. Хоахим хайрхоҳ бо давомша баъд ёдам бамеёр мегӯям номаш. рафтам, гуфтам ки переводчика гуфтам гӯй ки лошад когда амин аз 9 то 2 натавонист. ҳама ғурғур дорад. гичнасон актёрҳо ҳабед мехоҳам. ман рафтам звездаи Испанияро як секунда ёд додам. ай паси асп натарс. вақте омадӣ қафои аспа камтар анхел тела куну гузар. сёмка шуд. ҳама чапак задан. яктам. дуюм, американский звезда Харви Кайтл суратша оварда дар дастат нишон метиҳам. тайёр агар дар коша нишон метиҳам. мебиёяд, ман ба мегӯяд ки армия тайёр, ҳозир паго нападани мекунем. ҳамин звездаи миллиардери Америка 2 соат ҳамин сухана натавонист. переводчика гуфтам ки актёра, режиссёра гуфт ки иҷозат американский звездаро ёд диҳам. шоҳидо, ман мурдам, аз ёд кун. Переводчик Мария в французском языке переводил из Ташкента был он. Она переводчик была. Актёри американца ёд додам. Як секунда кадр биромад. Бо чапак задан ман ба. Охираш. Паго. Саволатон охираш. Кульминатсияш. ҳама ҷамъ шудам. ай мобони актёри советӣ мара ҷудо карданд. унҷа ба роҳбарои Марокко истодагӣ, мер города, режиссёрҳо истодагӣ, американс панҷа қати нишон дода истодааст. оли намефаҳмам. ҳамин актёра мерседес овардан. аз имрӯз эътиборан ҳамин актёра американс Харви Кайтла қоил кард. ҳамин актёра мерседес қати ай шоти ман мебарен меёрен. саволи шумо қуллаи олитаринаш дар охир шай. десятка мезанам. ҳар рӯз дар қафои мо одамон моро нигоҳ мекардастанд. аз қафои ман чанд кас нигоҳ мекардааст. охири нақл, охири савол. ман гуфтам мерседесро намешинам. ман одами советиам, ҳамватанома намефурӯшам. ман онҳоро хорузор намекунам. ваёра мешинонед, ман қачон мешавам мерасам. рафтан консултантҳо гуфтан американец ба ҷавоб дод no. фақат ҳамин актёре ки мана қоил кардааст, ҳамин шоҳро бозӣ мекардагӣ полководца амон мешинад. баъд ман гуфтам ки хорошо, с таким условием переводчика обязательно надо брать. давраи советия тоқа мегиранд,
600-700 километр мошин мебаранд, куҷо мебаранд, чӣ мебаранд, куҷо мебаранд, гап мешавад. Ман гуфтам намояндаи советӣ бояд бошад. Каво хотите? Перевод можно. Аку тра ашаламлат мекунам, тра патрисат мекунам. Саволат охираш бай. Ҳамин савола ҳамон одаме ки чанд моҳ аз қафои ман дар Арабистон, Марокко наблюдение гузарондагӣ барам ба штеги кӯҳҳо ба буромадем 600 километр ай марказ кӯҳ мебурем. ин хел хонаҳо, ин хел қишлоқ, ин хел мамлакат дигар ман надидам. ҳамин хонаи замбурро дидай бари куба хонаҳо оғил барин Тетуан номаш не ё Тетуан ё Шеуэн аз ёдам баромад сурата бинам мефаҳмам. ин хел мамлакат, ин хел қишлоқ, ин хел шаҳр нест дар дунё. Кӯ аст кӯ ҳамин бари куда тарушидаги хонаҳо. ҳамин ба моро бурдаиса ол намедонам болои кӯҳҳо ба рафта истодем. ҳамин раи даштиҷума рафта боша агар ҳамин айшуробод меброӣ раи даштиҷум раи нолақати раи пешинар ҳозира не. агар ҳамҷо рафта бошӣ кӯб тепаи харкорун қати меброӣ баъд раи мошин ҳамин тепаҳои ҳамин хел монанд ҳамин ҷа буромазем. ҳамин Ошим Гадои Сергаб 3 соат ман хаб кардагӣ. ҳамон наблюдение мекардагӣ аз переводчик мепурсад это актер ваш не разговаривает? Переводчик гуфтам ки моро то напурсанд гап намезанем. чапак зад. ҳамин саволе тура дод. агар актер намебудӣ кадом касбро интихоб мекардӣ? Всё гениально просто. ҳамин дашти ҷуми харкорун шурободу сарчишма кӯҳо тепоаску ҳамин хел тарафи дасти рост нигоҳ кардам монанд ватани манба ҳамин кӯҳу дара миллат надорад вай. ҳамин хел самимият ҳамин болои тарафи раҳои сарчишмаву шурободу даштиҷум. гуфт кем хотели бит? ман гуфтам ки пахрм. як китобам агар ҳаминҷа озодиёбон пеша рафтан номаш пахрае. замин ҷуфт мекардам, гандум мекоридам, деҳқонӣ мекардам. барои дарозияш якта вақте ки плёнкота кор мекунӣ якта тура мард мемонам. ту мегӯӣ ки дароз гап мезанад, бисёр гап мезанад. дар китобгоҳи Ошим Гадо дар бораи сергапӣ 2 ҷумла дорам. дирӯз гуфтам бо такрор мекунам, худро оправдат мекунам. камбағал бисёр гап мезанад. агар ман Голливуд ба кор мекардам, Италия ба кор мекардам, қатъи шумо хел бисёр гап намезадам. шумо ба чек роӣ мекардам, шакар, руған, ҳама мина шумо ёрдам мекардам. ин аниқ мешуд. дуюм он ки мариз дар пеши табиб бисёр гап мезанам. агар бой пеши касал бирава бисёр гап намезанам. характер ё худ хислате ки шумо доред ба худатон маъқул аст ё не? ҳамин рӯз ҷамшед ягумин як бор одами дурусти телевизоршо бохӯрдам. ростгӯям ё дурӯғ? рост фақат. ростгӯям. бале. худам ба худам ростгӯям маъқул нестам. як нависандаи бузурги рус аст, Антон Павлович Чехов, мегӯяд ки в человеке должно быть и внутро красиво, и внешне. ман бештар қабул мекунам сухани Антон Павлович Чехова. дар ҳамин ҷа як мисол дига аз замин то осмон узр мехоҳам. чаро гӯи Ҳошим Гадо шумо худатон ба маъқул нестед? як ҷумла. шумо роли эдиб медонед, роли 5-6 рол медонед. ман роле дорам ки аз ин ролҳо бо болотар меистад. роли Хлестаков дар Ленинград чемпионат забони тоҷикхати сурово баромад кардаги ман Хлестаков ба забони тоҷикӣ. дар охири спектакл
8 олими рус ҳамин роли моро навишта дар китоб тӯҳфа кардагим. Лучший спалитель в истории Google роли Хлестаков. Дар роли Хлестаков ман навигаре даровардам. Фақат гуфт як эрод. чаро худат ба худат маъқул нестем. фақат як эрод дорем. шумо иҷрокунандаи кулли Хлестакови ҷаҳонӣ, лекин як эрод дорем гуфт. дар кадом даст корчаро гирифтан дар кор, вилкаро ба тоҷикӣ чӣ мегӯянд? шохинча. ҳамина нодуруст гирифтед. дар китоби Хлестаков вақте тӯҳфат мекунам, ҳамин ҷара хонда мана ёд мекунем. ман чӣ ҷавоб додам? ман сағира калон шудагӣ, бемодар, падарам ҷанг ба, ман то ҳозир ҳамин наздикиҳоро ман бо дастам авқот хӯрдагӣ, мано маданияти кадом даста ва корд гирифтан қочиқча, ҳамун критик чапак зад. яъне ман аз кӯдакиям тарбия ва саволҳои шумо паҳлӯҳое дорад, ки ҳамин як калима бо бипурс, ки чаро худат ба маъқул нестем. дар пеш ҷавоб додам, ку саҳна ба ошимгадо дигар аст, кино ба дигар аст, китобаш ба дигар, зиндагӣ ба дигар. шумо розиме?